салом дӯстон, бо шумо ҳастам дилҷӯи хатлон дар канали Хакер ПК. бародарони азиз, имрӯз барои шумо як навора пешниҳод мекунам ки ба ҳамаи шумо маъқул мешавад, яъне бисёртар барои блогерони нав блогер мешаванд, яъне ки каналҳои худро доранд, барои онҳо лозим аст. хуб, чуноне мебинед бародаро, программаи дар рӯи экран аст, добавить текст. яъне ки ин барои чӣ модда дар кор мешавад. ҳангоме ки Play Market ворид мешем, дар ҳамин поиски Play Market менависем добавить текст. хуб бародаро, чуноне мебинед ана ҳамин версияи наваш ҳастай, ман обновид накардам, леки ана ҳамин ҳастай. качат мекунем, баъдан ворид мешем ба ана ҳамин программа. хуб, чуноне мебинед бародаро, ин программа функсияҳои хича дорад, яъне ки дар ин ҷо интихоб мекунем яке аз фонҳоро ва баъдан чуноне мебинед аз поён изменид интихоб мекунем ва ин галочкаро мегирем, яъне ки дар ҳамин ҷо барои формати YouTube, яъне дар аблошкаи YouTube мондан 1028 ба 720 мемонем. окей мекунем. баъдам бародаро, дар ин ҷо ҳаст фото, яъне ки аз ин ҷо ягон сурат добавид мекунем. мисол ана ҳаминро добавид мекунем. хуб, боз аз ин ҷо метавонем бародаро суратро ҳар хел карда монем, яъне чӣ гунае ки ба мо писанд аст ҳамон хел карда мемонем. ва баъдан бародаро боз ҳаст текст, яъне ки дар текст зер мекунем. чизе ки ба мо маъқул аст ҳамонро менависонем, яъне инҷо жирни ҳастай, яъне книжни бо ҳастай мемонем. хуб, кадом наве ки ба шумо писанд ояд. баъдан боз аз ин поён цвет ҳастай, интихоб мекунем. мисол рангаш сиёҳ ва ранги рӯяш бошад сафед, яъне ки чӣ гунае ки шумо мехоҳед ҳамон хел барои худтон интихоб мекунед. хуб, баъдан бо дар ин ҷо дорад фон, яъне ки аз поёниш фон чӣ гунае бихоҳед фон мемонед, ё ин ки хоҳед мавқеша калон мекунед. баъдан боз 3D дорад, яъне ки чӣ гунае ки бихоҳед ҳамон хел мемонед, яъне ки чӣ гунае ки ба шумо писанд астай. боз метавонед ки аз поён сояашро зиёд кунед, ё ин ки ҳарфҳо диқа хел тобанд. хуб бародаро, функсияҳош бениҳоят зиёд ҳастай ва баъдан вақте ки мехоҳед сохранид кунед, аз боло нишонае ки ҳаст як бор зер мекунед ва дар ин ҷо сохранид фото. вақте ки зер кардед, ҳамин сурати мо сохранид мешавад. хуб бародарони азиз, агар видео ба шумо маъқул шуда бошад, лайк монед, дар канал обуна шавед ва фикрҳои худро дар комментария нависед. ҳатман мо барои шумо ҳамон видеое ки мехоҳем пешниҳод мекунем. боқӣ дар паноҳи худо бошед.